алекс ин дафъа шояд ки ба кунҷи ислам ҳабиб мебарояд ва ба ӯ ҳар гуна маслиҳатҳо медиҳад. оё ба фикри ту ин чиз исламро дар ҷанг хатарноктар мекунад ё не? ҳама он нафароне ки зидди ман мебароянд маро ба накавд равон кардан мехоҳанд, аммо бошум ҳамаи онҳоро фавран шикаст додагиюм. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. бисёриҳо аллакай мегӯянд ки ту ягон чиз аз даст намедиҳӣ, ту рақибро иваз кардӣ, ту қаҳрамонӣ. лекин ман шунидум ки ту гуфтӣ ки агар ман бой диҳам пас дигар ба ман муҳориба бо ислам намедиҳанд, муҳорибаи унвонӣ дар вазни сабук намедиҳанд. ман дуруст фаҳмидам ки ту ба ин риск дониста рафта истодаӣ то ин ки исбот кунӣ ки ин корро карда метавонӣ. албатта ҳамаи ин гапҳо оиди оне ки ман ягон чиз аз даст намедиҳам беақлӣ аст. маро нодуруст нафаҳмед. албатта ки фишори калон дар ислам аст. ман ин чизро хуб мефаҳмам. аммо ман ин реваншро қабул кардам, чунки ман ин чизро сахт мехостам. муҳориба барои камарбанди вазни сабук. оиди мерос бошад, пас агар ки ман бой диҳам, ин чиз ба мероси ман зарари сахт расонда метавонад, чунки ман дигар бо ислам ҷангида наметавонам. ҳамчунин барои камарбанди вазни сабук. медонед, дар ин намуди варзиш вақти ками дигари ман мондааст. мо ин чизҳоро пешгӯӣ карда наметавонем ва бале, ман бисёр чизҳоро аз даст дода метавонам, лекин барои ӯ низ камбудии калон мешавад. агар ки ӯ шикаст хӯрад, барои мероси ӯ, агар ки ӯро чемпиони вазни поёнтар шикаст диҳад ки 12 рӯз пеш аз ҷанг мебарояд, барои ҳамин дар ӯ фишори калон аст. дар ман фишор нест. ман ин чизро ҳис намекунам, аммо ман бисёр чизҳоро аз даст дода метавонам. аз ҳамин сабаб ман намехоҳам ки одамо фикр кунанд ки ин чиз барои ман қарори осон буд. кафолат медиҳам ки на ҳамаи ҷангваро ин корро мекарданд ва ман шунидам ки ислам мегӯяд ки баъди муҳориба бояд баҳона наков. ман ба ӯ ин гуна ҷавоб медиҳам. 100% боварӣ дорам ки агар ҷойҳои моро иваз мекарданд, ин муҳориба намешуд. фарқ надорад ки кӣ чӣ мегӯяд. ӯ дар 12 рӯза муҳлат ба ин муҳориба намебаромад. бигзор ки ин чизро фаромӯш накунад. алекс, ту ҳамин гуна муҳорибаро дар 12 рӯз зидди Чарлз Оливера қабул мекардӣ, чунки ту гуфтӣ ки реванш бо ислам аз камарбанди вазни сабук дида барои ту муҳимтар аст. ман камарбанди вазни сабукро соҳиб шудан мехоҳам ва баъд ин реваншро талаб мекардам. ман дар ҳама ҳолат ин реваншро мегирифтам. ман оиди ҳама чиз фикр мекунам. агар ки рӯзҳои истироҳатӣ меомадагӣ ман ба ҷои ислам бо Чарлз меҷангидам, пас ман камарбандро мегирифтам ва баъд кай ки ислам тайёр мешуд, ман бо ӯ реванш мегузарондам. аз ҳамин сабаб ман барои ин камарбанд ҷангидан мехостам. дар ин ҷо ҳамаи чиз якҷо шудааст. ин муҳорибаи унвонӣ аст. ман вазн кам карда метавонам. дуюм камарбандро барои мероси худ гирифтан мехоҳам. аз ҳамин сабаб ин реваншро барои ман кафолат медоданд. барои ҳамин дар чунин ҳолат муҳориба зидди Оливераро низ қабул мекардам. алекс, ин дафъа шояд ки ба кунҷи ислам ҳабиб мебарояд ва ба ӯ ҳар гуна маслиҳатҳо медиҳад. оё ба фикри ту ин чиз исламро дар ҷанг хатарноктар мекунад ё не? ман намехоҳам ки ин чизро ҳамчун ноэҳтиромӣ қабул кунанд, лекин медонед, ту тайёр мешавӣ, ту кор мекунӣ, ту ба муҳориба мебароӣ ва корҳои метонистагии худро мекунӣ ва фарқ надорад ки дар кунҷи ту ягон кас ҳаст ё не. албатта ки вақте ки корҳои ту барор намегирад, пас ту ҷавоб мекобӣ ки проблема дар чӣ буд. ман барои худбарқароркунӣ 10 соат камтар доштам. ҳабиб дар кунҷи ман набуд. агар ҳамаи ин чизҳо ӯро нороҳат кунанд, пас ман аз ин чизҳо истифода мебарам. агар ки ӯ воқеятан ҳамин гуна фикр кунад, пас ӯро шаби хеле вазнин интизор аст. ман ба ӯ проблемаҳои калон месозам. агар ки ин чизҳо ба ӯ мушкилӣ созанд, пас вақте ки ӯ бо ман дар қафас мемонад ва оиди ин чизҳо фикр мекунад, пас ӯ сахт ҳайрон мешавад, махсусан вақте ки ман ба ӯ ҳамла мекунам. барои ҳамин фикр мекунам ки ӯ бояд барои худ қабул кунад ки ман рақиби хеле сахтам. ин чизҳо сабабгор нестанд. сабаб дар он аст ки мо барои ӯ хуб омода шуда будем. медонистем ки дар куҷо ӯ сахт аст ва мо медонем ки чӣ гуна ӯро манъ мекунем. барои ҳамин ҷанги вазнинро интизор шавем, чунки ҳатто дар ин муҳлати кӯтоҳ ман барои ҷангидан мебарам.
боз оиди ҳамоне ки ӯ гуфт баъди ҷанг баҳона наков, лекин ба назари ман ӯ баҳонаи зиёд кофт, дар ҳоле ки ғолиб шуда буд. умуман ӯ ҷангвари хуб аст ва набояд ки оиди ин чизҳо фикр кунад. ӯ омодагии хуб дид ва ҳузур доштани Ҳабиб, Хавьер Мендес, ҳамаи ин даста барои ӯ хеле хуб аст ва барои ҳамин ислам хатарноктар аст. будани Ҳабиб дар лагери тамринии ӯ ва ӯро омода кардан исламро хатарноктар мекунад. будан ё набудани Ҳабиб дар кунҷи ӯ ба назари ман дар ягон чиз таъсир намерасонад. пеш аз ту Алекс дар ин ҷо буд ва гуфт ки агар ҷойҳои шуморо иваз мекарданд, пас ту ин муҳорибаро дар муддати кӯтоҳ қабул намекардӣ. медонен, агар ки UFC ба ӯ мегуфтанд ки дар 12 рӯз ба муҳориба баро ва камарбанди худро ҳимоя кун, пас ӯ ин корро намекард. ӯ камарбанди худро дар байн намемонад. барои ҳамин ӯ танҳо барои пул кор кардан мебарояд ва ҳама ин чизро мефаҳманд. ҳамчунин Алекс гуфт ки ҳамаи фишор дар туст, чунки ӯ дар муддати кӯтоҳ мебарояд ва лагери пурраи тамринӣ надошт. оё ту аз муҳорибаи пешина дида зиёдтар фишор ҳис мекунӣ ё не? ман фишори калон ҳис намекунам. ман чемпионам ва бояд ки барои ҷанг бо любой рақиб омода бошам. оиди оне ки дар ӯ фишор нест, ман розиам. ӯ 12 рӯз пеш аз муҳориба мебарояд. ман аллакай ӯро шикаст додагиам. ва вақте ки ман ӯро боз шикаст медиҳам, одамо мегӯянд ки хайр чӣ? ӯ 12 рӯз пеш аз муҳориба баромад ва ӯ дар форма набуд. лекин барои ман ин ягон маъно надорад. ман бояд ки баромада бо ӯ муҳориба гузаронам, тамом. Алекс гуфт ки муҳорибаро фаъолона оғоз мекунад ва кӯшиш мекунад ки туро ба нокаут равон кунад. ба фикри ту дар муддати кӯтоҳ баромад кардан ӯ бояд ҳамин гуна ҷанга? ростӣ ман ҳатто дар ёд надорам ки ӯ ҳадди аққал ягон касро ба нокаут равон кардааст ё не. шояд ӯ мехоҳад ки ба ман фишор кунад, маро маҷбур кунад ки аз зарбаҳои ӯ тарсам. аммо ҳама он нафароне ки зидди ман мебароянд маро ба нокаут равон кардан мехоҳанд. амма бошам ҳамаи онҳоро фавран шикаст додагиам.